Ин телефон дар дохили об бемалол кор мекунад. Нархш боша арзони арзон ай. Дар хели нарх хели телефони дуни об дар кор мекардагӣ та дигар намеёбӣ. Дохили комплектация дар тамоми чиза дорад, дигар ягон чиз дигар харидорӣ намекунӣ. Экрани телефон боша 90 герц, плавный экран кор мекунад. Дохили комплект защитная плёнка, чехол, кабель, блок, скрепка, тамоми чиза дорад. Дизайни телефон бинед, телефон чӣ хел дизайн дорад. Ва телефон боша IP69, дохили обда бемалол кор мекунад. 5828 миллиампер час батарейка мешавад. Цвети сирх, цвети зард ва цвети инам хеле сиёҳш мешавад. Ки барои нархи телефонҳоро фаҳмидан, дар комментария просто калимаи «нарх» нависен, директонда боша ссылкаи Телеграма барои ҳаматон равон мекунем. Дар Телеграм боша тамоми нархҳо ҳастай. Кадоми Телеграм надорӣ, рақамҳо дар рӯи экран, метавонӣ ки занг занӣ, ҳам нархша пурсӣ, ҳам заказ кунӣ. Доставка боша тамоми шаҳр, областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем.